Почашо барои чихели приёми ҷанга ки барояш шапалоқ задан аввал бояд 2 минут рақси индиски кунӣ. Агар мои приёмада зиндагӣ истифода барем, мо рақс карда меистем, олеки душман куни моро медрона. Испанда дудка, вируса нобудка, дуд, вирус нобуд. Испанда дудка, вируса нобудка, дуд, вирус муд. Испанда дудка, вируса нобудка, дуд. Салом, дигар чӣ хелен шумо? Кору тинч? Имрӯз мо дар бораи кино индиски гап мезанем ки баъди ва айдили шумо фақат як овоз мебурояд. Кани дор кани дор куст? Кустай дор? шумо баъди ира тамошо кардан фикр карданда маҷбур мешавед ки режиссёри кино кадом носа мекашад, носи повороти аэропорт ё носи калерин барои хели сценара наистан. Не, братан, мо саволи худам дар ҷавоб гирифтан мехоҳам. Чӣ ба ида мошин дар рост истода омадест? Метавонад ки я мошин дар рост истода биёяд, ки метавонад вообще я мошин дар шишта биёяд. Шумо худтон представит кунед, нохост агар я мошин камтара гусурава, тхарамендара тухмакош омлет мешаванд. Сагра, носи аэропорти макани. Мана сарди илтимос. амаки, одама қаб, банда чӣ ба кашидестӣ? кадом режиссёри кинои сохтагӣ бояд дар куниш 3-4 оскар занад? Представит кунед, агар ҳамин актёр дар кинои Титаник мебуд, киштии Титаника ба як банд баста то соҳила мебурд, ягон кас намемурд. ман тра ёфтам. Представит кун ки ту мурдӣ. तुम्हारी ये गोली ин тири ту бадани ӯҳанӣ мара намегзара. लोहे के शरीर के पार नहीं जा सकती. Мара уже дилам ай кинои индиски ҳамиқа мондагие ки агар мара гуан торта нагазада чилаек павук мешавам, ма бовар мекунам, леки маида ин тири ту бадани ӯҳанӣ мара намегзара. Вапше бовар карда наметонам. баъди хеле приёми кундарония дидан мо бояд ҳама каса бигем. вақте ки арӯс зан зада мегӯяд ки ҷон хонада ҳечка нест, ту тез карда хона биё. ба медавам пацанои қад тез. ҳеч хеле нинза приёмае ки дастахе пеш карда чашма мекафонӣ. представит кунед, агар дасташ камтар нохост поёнтарак мерафт, ай тани чашм чӣ мекафид? Кӣ медонад? во чай зиндагия полни гетая сандрес кадиян ку? майли ту баҳубалӣ, майли акулаи паҳат қилай, лекин кадом хода задагӣ ки ним соат айдадарни о зиндаи. இந்த காசை வச்சு 4 ஜீப் வாங்குத. இனிமே எதுவுமே பழசில்ல, எல்லாம் புதுசுதான். ва очай расходи бензина кам кардана аи яка ёд бигирен. хуб шуд ки ньютон мурд. агар не баъди ира дидан кадом себа ғалтидан шудида ва гравитатсияро кашф кард, ҳамун себа гирифта дар кунуш мезад.
мошин чихе паридаста дар осмон ма дар ин бора фикр кардан намехоҳам, лекин ёдам дар болои мошин янам тиштагия ки гӯё на оноса кайф карда кашида қуртоваш дар дора. мошин дар осмон парида 80 круг салту то хурд омад дар замин зад, лекин якамона даже очкиш усуҳуй нахӯрд. ваҳ, хандаеро бинен, чихе хандаи заҳрдор. вау, чашо бара чихе зур. агар якара ҳиндуҳо олимпиада роӣ кунанд 5-6 линча ба фикри медалияи тилло мебиёра. не братано, ебор автиямиро нигоҳ кунен, автиямия бор нигоҳ кунен. автиямира дида шумо представить карда метавонед ки ҳами пацанам хеле кора карда метавона. майли братано, дар кинои индиски фантастика ганда бисёра. як кас ба банан одам кашидааст, як кас ба чиликаш поезда қафо кардааст. дар бораи дар видеои оянда гап мезанем, лекин дар ин видео вообще бисёри бад гузарондагиам. дар даҳани ин дунё ягон қонун дора ё ки не? Физика мизика ягон чи ҳаст ё ки не? ё ки дар ҳиндустон нест физика? не ира биненда хитон даже актёрои фарсаш бояд изо кашанаиё. представить кунед ҳиндуҳо ба банан одам мекашанд. нахӯ шумо подписатсия лайк карда натонед, подписатсияро кунед не ақалан. бас хай, барои рӯз амиқа, барое ки агар ман 2 минути дига ёро тамошо кунам, дили ман ҳами ҳаёт мемона. агар форатона дем қисми видео аброрум дар комментария нависен. Испанда дудка, вируса нобудка, дуд, вирус нобуд. Испанда дудка, вируса нобуд.